агар ба хотири пайдо намудани нишонаҳои таърихӣ ба гӯшаву канори тоҷикистон сафар намоем, аз дил хоҳ макон нишонаи пайдо хоҳем кард, зеро ин диёр яке аз кӯҳантарин маконҳо дар рӯи замин шинохта шудааст. бинандагони азиз салом, инак боз ба ҷустуҷӯи маконҳои таърихӣ мебароем. яъне сарзамини тоҷикон ки дар сарчашмаҳои таърихӣ яке аз диёрҳои кӯҳандиёр ба ҳисоб меравад, дар ҳар минтақа маконҳое мавҷуд ҳастанд ки пур аз асрори таърихӣ ҳастанд ва чун қадимтарин китобе ки таърихи инсониятро муайян мекунад китоби авесто ҳисобида шудааст. дар саҳифаҳои ин китоби муқаддас ёддоштҳое сабт шудаанд ки ба ин ва ё ки он минтақаи рӯи замин ишорат мекунанд. вале нишондодҳои охирин ва таҳқиқотҳои олимон муайян карданд ки баъзе ин нишондодҳо мувофиқ меоянд ба маконҳои таърихие ки дар болооби Зарафшон ва аниқтараш дар деҳаи Дарғ ҷой доранд. ва имрӯз дар барнома мо бо намояндагони Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзноманигорон ва бархе аз сокинони деҳа кӯшиш мекунем чанд манотиқе ки дар ин минтақа ҳаст ва хоси таърихӣ ҳастанд ё ки монандӣ ба анамон нишондодҳои таърихӣ доранд барои шумо муаррифӣ кунем. ин навбат ба хотири пайдо намудани нишонае аз таърих ба болооби дарёи Зарафшон омадем ва роҳбаландон моро ба деҳаи Дарғ ки яке аз дуртарин деҳа дар ин ноҳия ҳаст раҳнамоӣ намуданд. нахуст аз сангнигораҳо мегӯем. ин сангнигораҳо аз даромадгоҳи деҳаи Дарғ дашти Қудуқ пайдо шудаанд. ин мавзеъ дар доманаи дарёи Зарафшон ҷой дорад. бино ба назари бостоншиносон ин сангнигораҳо таърихи беш аз 2000 сола дорад. дар ин сангҳо нақшҳои гуногун ҳаккокӣ шудааст. бояд изҳор дошт ки бостоншиносони тоҷик охири солҳои 70 аз доманаи дарёи Зарафшон дар яке аз деҳаҳои кӯҳистони Мастчоҳ як бойгонии хосае пайдо намуда буданд ки таърихан беш аз 5000 сол дошт ва ба замони саразми бостон рост меояд. вале сангнигораҳои дашти Қудуқ бошанд нисбатан ҷавонтаранд. ҳамзамон омӯзгорони
باششگاه قدیمه مردم و هم از نگاه آنه که در چند دره این منطقه تا به امروز مردم مفهومی هم باشه زندگی میکنند، گواه آن است که تاریخ اینجا خیلی قدیمه است. و بنا بر روایت مردم کهنسال اینجا و گذشتگان آنها، یعنی بابا و بیبی آنها، در پایینتر از همین دره قبرستان کهنترین هست که در آنجا یک هنگام گورهای یافت شدند که بیش از 2 متر کنده شدند. یعنی آنجا آدمان از این جثه را گورانده بودند. و همه این گفته ها و یا که این پدیده های تاریخی به آن گواهی میدهند که تا این مکان از جانب باستانشناسان در تحقیقات های علمی کارکرد کرده شود تا بدانیم که این مکان چی تاریخی دارد و چی کسانی اینجا به سر برده.